ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. аз ҷиҳат хонаҳои арзон ҳастанд, ки бо нархҳои 60,000 сомонӣ ба дрон ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Хуҷанд ҳастанд. дӯстони азиз, хонаҳои заминӣ ҳам ҳастанд, ки бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе ҳам ҳастанд, ки ҳамашро баҳри шумо омода мекунем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори лайк гузорем ва дар комментар нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дорад кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо дар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, суратча, маълумотча, видеоча, чизе ки бошад дар WhatsApp имро кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 107 сомонӣ. бардони азиз, навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, лайкотона фаромӯш накунед. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар Ленинский район гуфтага соҳибшон, яъне ки центри район дар бадрон мегад. ҳамагӣ аз ҳамин центр мегад то хонара 1 километр роҳ аст. пишти милисахона гуфтага соҳибшон. ноҳияи Рӯдакӣ, центри район, пишти милисахона. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 6 тар хона кардагӣ тайёр бадорад, ки барои як чанд оила хела мисол хона калон аст, ки 6 тар хона дорад. об соед пастиани ҳаста, ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона, подвал, отделни ҳастанд. боз як тайга меҳмонхонаи 11 ба 4 мегад соҳиб дар рӯза, ки 11 ба 4 мегад соҳибшон. ошхона, дегдонхона ва такхона боз мегад мисол 13 тонага мегад калодис мегад дорад. дӯстони азиз, пушти хонада бо ҳоҷатхона, ҳезумхона ҳастанд. як 10 навуд мегад дарахтони мевадиҳанда дорад. бардони азиз, хобхона мегад 2015 сол мегад. ҳамин хона тайёр кардага хонаи навсохта ва 2020 мегад ҳуҷҷатча ҳамаша қоидави карда мегад тайёра. дар тирезаҳои нав часпондагӣ хонаҳо мисол дарошо шкатур монтаж ремонт кардага аст. обсӯчна пастиани аст. қай маълумотои пурраша бо аз соҳибашон пурсида мегирем. ҳуҷҷатҳои хона мегад сатҳи хона омода тайёр медарои зиндагӣ мекунем. хоб дастрошна мегад мефурӯшад бо нархи 670,000 сомонӣ гуфтаи соҳибшон. ҳамин нарха мондиян бо арзонтар мекунем мега. одамоне ки наличи мегиранд арзон карда метия мегиранд на 670,000 сомонӣ. бадон рақамҳошон насига аст. имо WhatsApp пайвазро марҳамат занг занем. дим замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳа гуфтага аст. лаби роҳи Данғара клубда бен ниҳоят ҷои хуба мегад. ҷои навбуниёда мегад соҳибшон. уже одамо зиндагӣ доранд. галавни обсудаш ҳаста. боз як бор такрор мекунем, ки ноҳияи Данғара деҳа ва лаби роҳи калони Данғара клуб. ҳамагӣ 10 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона фурӯнда мерехтага аст. хати коридор баняш дорош хок дорад. об соечам аст. бо 200 метр мегад усум мегад. ҷои канали об аст. лаби роҳи калон дам наздик ва 200 метр усу бо канали об аст мегад соҳибшон. ҷои нав бунёд кӯҳам мегад қариба мегад соҳиб. ҷои хуб, природаи хуб, бода ҳавои тоза. дастрошра мегад мефурӯшад бо нархи 24,000 сомонӣ. бадрон бо арзонтарам мешавад мегад. ин рақамҳои мегафоншон ҳамин рақамҳошон кор мекунад. ҳамаи шароитош муҳайё, фундаментош рехтагӣ тайёр метавонед, ки хонатона мисол бардорен. фундаментҳои заборошам бадрон, яъне ки гирдаш рехтагӣ тайёр аст. ина наворои суратҳои ҳамаш ҳаст. ина тамошо кунен ва хулоса кардан дар ҳамин рақамҳошон занг занем. 24,000 сомонӣ бадрон боз муомила дорад. марҳамат, дастрошинӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи шашум гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардага бадрон, ки хонаҳои чиқагум ремонти савремени, ремонтҳои средняй уже тайёр аст. 3 дар хона бо калидораш ва 6 сотиқ замин аст, ки бадрон, ки даруни хонаҳо шкатур монтаж кардага аст. мисол уже сафедчам кардага, ки метавонед шумо дар омада зиндагӣ кунем. об соечам ҳаст. хоб дастрошна мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 60,000 сомонӣ мегад соҳибшон. бо камтари дигар муомила мешавад. 60,000 сомонӣ бардорад, ки хоначаи арзон дар территорияи шаҳри Кӯлоб қитъаи шашум. кадом кӯча, кадом маҳаллаша нагуфтиянд. ина рақамҳошон аст. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед аз ҳамин рақамҳо маълумотҳои пурра ва 100%-аша мегиред. марҳамат, занг занем. дӯстони азиз, шумо агарам харид хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад бадрон,
метавонед ки сураташа гирифта ё ки сиёнка карда ё ки ягон маълумоташа нависаро крему дар видео оянда ина мехе фурӯшда рекламада мегузорем. Хоҳиш мекунам лайкҳоро гузорем ва навора падилсаш кунем. чорум хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аз Бадрон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷамоати Зайнобод гуфтага аст деҳаи Ҳасанобод лаби роҳда ҷои бениҳоят хуб аст Бадрон ки хонаи дуошуна хона аст. ҳозир ҳамаша фаҳмода метиҳем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 8 дар хона кардагӣ тайёр Бадрон. хонаи дуошуна бо ошхона баня кухни калидор ҳамаш дар дуруни хона аст соҳибшон. хона мегӯяд хонаи навсохта гирди хона маҳкам душ кухни ҳамаш мегӯяд дар дуруни ҳамин хона. баъзе хонаҳош Бадрон ремонт кардаги аст баъзеҳошон ремонтшон нопур аст ки худатон ба оста мекунен. хоб документҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд соҳибшон мегӯяд лаби рода деки фақат ҳамин ки обуш мегӯяд постоянни нест обуш доимӣ нест ки обуш соатаки чӣ хел аст ки обша мегӯяд ки пешаки мегӯя мегӯяд обуш постоянни нест. хоб дастфирош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 300 000 сомонӣ. одамоне ки харидоранд бо қадшон масъулият мекунад хонаи навсох даврӯзаҳои нав часпондагӣ ҳамаш проектҳои нав дар тирезаҳои нав дорад. дӯстони азиз маълумотҳои бештар ва пурраташа аз рақамҳои поёмода фақат одамоне ки харидор одамоне ки намехӯранд мегӯяд нороҳат нагарданд чунки одамони коргаранд. панҷум квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт гуфтага аст соҳибшон райони Фирдавсӣ поёни Корвон кӯчаи Гаравзавод гуфтага аст соҳибшон шаҳри Душанбе Фирдавсӣ Корвон кӯчаи Гаравзавод. хона Бадрон бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад дар ҳамин нарх. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 70 квадрати метр. об свет ҳастай ошхона баня кухни кондитсионер термос телевизор кухни гарнитур шифонер ҳамачи дорад. Бадрон хона мегӯяд бо подвалам дорад мегӯяд подвалашам қатиш метиҳанд. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш савдо мешавад ремонтҳои замонавӣ кардаги аст. агар ягон маълумотшам мегӯяд нафаҳмидан мегӯяд одамони харидор мегӯяд занг зада мегӯяд маълумоти иловагиша мегӯяд худашон метиҳанд. маълумотҳои пурра ва 100%шон мегӯяд таърихи телефон обсведаш аст хона ремонти замонавӣ кардагӣ ҳамаш нав дар наздикии бозор мактаб мағоза супермаркет масҷид ҳамаш дар наздикии ҳамин дом ҳаст. хоб дастфирошам мегӯяд мефурӯшад бо нархи 316 000 сомонӣ Бадрон бо арзонтара мешавад. чӣ хеле ки ман гуфтам 316 000 сомонӣ Бадрон ина рақамошон аст марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 12 микрорайон гуфтага аст лаби роҳда мегӯяд пеши магазини хуршед соҳибшон ҳамихе навистиам шаҳри хуҷанди бостонӣ 12 микрорайон лаби роҳда пеши магазини хуршед. якхонага квартира аст Бадрон ки духонагаш кардагианд дар 5 ошина қарор дорад яъне ки 40 квадрати метр. боб свет таъмин аст ошхона баня кухни термос дорад лаби роҳда мегӯяд ремонт кардаги аст хона термос ошхона баня кухни ҳамаш ҳаст. якхонага духонагаш кардагианд бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хоб дастфирош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 210 000 сомонӣ бо одамоне ки наличи мегиранд мегӯяд бо арзонтара мекунем бениҳоят мегӯяд ҷои хуб аст. духонага квартира Бадрон бо нархи 210 000 сомонӣ рақамошо тисел аст кор мекунад дигар маълумотоша метавонед аз ҳамин рақамо гирем. дӯстони азиз чӣ квартирае ки мехоҳед аз кадом территория мисол хонаҳай заминаи фарқ надорад дар комментария подробни нависед аз кадом шаҳр аз кадом ноҳия мо ҳам гуфтагои шуморо албатта аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда навор карда пешкаштон мекунем. хоҳиш мекунам лайкотонро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен силкаша падилсаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳри Ваҳдат гуфтага аст назди беморхонаи марказӣ гуфтага аст кӯчаи Салимзода 35 мегӯяд ҷойгир доми новостройка мега соҳибшон. духонага квартира Бадрон ки дар 7 ошина қарор дорад 75 квадрати метр боб свет таъмин аст ошхона баня кухни термос дорад ремонти нав кардаги аст мегӯяд доми 7 ошина дар 7 қарор дорад бо шароитҳои зиндагӣ мегӯяд соҳибшон ремонтш кардаги тайёра медори зиндагӣ мекунем лаби роҳда вариантҳои алишам мешавад мегӯяд вариантҳои худтона пешниҳод кунем. хоб дастфирош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 265 000 сомонӣ дӯстони азиз бо арзонтара мешавад
اینا رقمشون و کار میکنن از این رقم دیگه معلومات پورش هم میگیرین آدمانی که نالی چی میگیرن با ارزان و سودای خوب دارد مرامت زنگ زن 265,000 سومونی شما در مقابل کوارتیرهای فروشی خانه های زمینه ماشین چیزی که برای فروختن باشد یا که ویدیو کدر روی کردن یا که صورتش معلوماتش کتی در واتساپ پارتای مو نمیخوای فروشته رکلام ده میگذاریم دوستان عزیز در اینجا نوارمون همه خانه های فروشی بود که پیشکش کردیم تا ویدیو آینده خودتون نگهبانی همه شما